Салом, бародарон! Мисли ҳар вақта шумо дар канали Чёрный Медведь қарор доред. Мо тасмим гирифтем, ки чунин манзараҳои дилкушоро баҳри шумо видеонавор карда ва пешкаши шумо намоем. Аз тамошои ин шумо ҳаловат баред. Мо дар ҷое қарор дорем, ки дар ин ҷо тақрибан 10-15 сол пеш халқи рус дар ин ҷо зиндагӣ мекарданд. Бо гузашти айём онҳо тарки манзил намуданд ва ба дигар ҷоҳо рафтанд. Бародарон, хоҳед, ки ҳамин хел видеонаворҳо бисёртар шавад, аз шумо хоҳиш: дароен, дар сайти мо подписаться кунед, колокольчикаро дар шапа кунед, ки қанатош биброянд, ва лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланд бошед. Ана ира мегӯям природа. Мегарден, блогерое ки ютуб видеороликҳоро медизанд, монтаж мекунанд, тамошо кунед. Ҳамаян ҳами кор барои подписчикҳоай. Ай Тоҷикистон ягон фарқ надорад. Хонаош мисли хонаи Тоҷикистонай. Пеш як 10-15 сол пеш ман инҷа деревня буд. Ҳозир ай деревня кам хонаи ангушшумор мондагӣ аст. Ин хона ҳамаш хонаи ай чӯб сохтагӣ. Бо ай пеш рафта съёмка мекунем, барои шумо навор карда мепартоем. Анаи ҷангалай, ҳама ин ҳами ҷангалай. Дамобоинои ҷангал кам майда майда деревняи майда майда ҳаст. Ӯ тарафи ҷангалда, маркази ҷангалда бо як шаҳр ҳастай. Инай, бародарона, бодроен, каналда обуна шед, подписаться кунед, поделиться кунед, ҳама да иҷозатай. Биёед, ҳамин одамое ки дар Питер ҳастанд, ҳамин ҷойро биёед, тамошо кунед, природаро бинохед. Ҷангалаш ранги кӯҳҳои худмонад. Ҳама ин ҳамун ҷангал. Инҷа кӯҳ, тепа нест, ҳама ҷангал. Инҷа, бародаро, кадоме ки коргар ҳастад, ҷои кор надорад, марҳамат, биёед. Инҷа объёмай. Инҷа як 15-та домои 24-25 ёшона ҳастай. Отделка дарун одамои опалубказанда ҳаста. Ина бо айнав бардоштистанд. Инҷа як областай, ай област бояд шаҳр созам ва дар ҳайати Питер дохил шавад. Ҳамеша касе кор надорад, биёед, инҷа кор мегирам. Бародаро, бинед, тамошо кунед худтон. Ина хона, хонош ба хонаи тоҷикӣ монанданд. Чуноне ки дар видеонавори боло зикр карда будем, аз пеш, аз наздикӣ ҳамин хонаҳои чӯбиро видеонавор карда, манзури шумо гардондем. Ба ваъда вафо кардему қавлро иҷро намуда, ҳамин ҷоро, хонаҳое ки 15-20 сол пеш ҳамин русҳо дар инҷа зиндагӣ карданд, хостем ҳаминро аз пеш ба саҳми шумо, ба маълумоти шумо расонем. Бародаро, ин хонаҳо хонаи ошёна мебошанд. Пеш дар инҷа огородҳо буданд, дарахтҳо, меваҳо, севу себ ҳаст. Дар инҷа ҳоло касе нест ва ҳамин алафзорҳо ҳасту халос. Акнун даруни хона, вориди хона мешавем ва аз дарун мебинем чист. Бародарон, инамин ворид хона шудем. Хона дар ҳолати на он қадар хуб ҷойгир аст ва ин дарун ба ғайр камтар либосу ботинка, дигар чизе. Мана ин крышаш. Ман инҷа лестница барои баромаданашон. Инҷа ду ошёна будааст, и ошёнаи аввал, ошёнаи дуюм. Инҷа либосҳо партофтагӣ, инҷа ду тарелка. Хулоса, ин ошёнаи аввал фақат либос ва камтар потенсиал дигар ҷоҳо. Мана ин лестница аст барои баромадан дим ошёна. Ман манзури шумо гардондем, дуюм ошёна нест. Инҷа кафтар меиста. Бародаро, мана ин сарпӯш аст, маҳкам мешавад. Хона чӯбӣ аст, чӣ қадар ки дар киноҳо медидем, дар давраи кӯдакӣ худмона медидем. Шахсан банда мухлис ҳамин хонаҳо будам, мехостам ҳамин хонаро наздик бинам. Ҳамин хонаро дидем, чӣ хел соз мешавад. Хурӯҷгоҳ дарро ин хона ҳозир мебинем. Ин хона дигарашо низ, ҳамин хонаро низ ҳамин хел. Мана чӯб, бомашам ба чӯб маҳкам гирифтагӣ. Ай болои бомаш ба фикрам тол аст, чӣ хел гуфтем, тол. Мана ҳавлин ҳамин. Унҷо дам як хонаи дигар аст, ҳозир рафтам унҷоро мебинем. Бародарон, ин хона омадем, ин хона дарош маҳкам. Дар ин хона то ҳол ба фикрам кадоме зиндагӣ мекунад, зирояткорӣ дорад, полезиҳо дорад. Ман унҷа сабзӣ баромадагӣ ба фикрам, не, ва ё пиёзанд, ваяш пиёз ба фикрам, ваяш редиска аст. Ман инҷа укроп, гашнич, ин тараф ба инҷа помидорҳо ҳастанд. Бародаро, инами ҳамаи мо барои маълумотҳои шумо. Ай он блогерое ки ай Ютуб медузданду видео монтаж мекунанд, даромадан чизҳои зиндаро бинед, видеоҳои зинда, ҷоҳои зинда, боду ҳаво, табиати дилкушо, ҳамаи ба хотири шумо аст. Ин даруни лес ба ҳамин деревниҳо ҳастанд, ҳамин гир ба гир лес. Ман инҷа одам зиндагӣ мекардааст, об ҳамин хел меомадааст даруни ино ба. Мана, бародарон, ин об аст барои ягон ҷо ифлос накардан ё чиркин накардан. Ин борон ки борид, ҳамин обравакҳо қати ҳамин хел омада даруни ин ба мерезад. Ман ин лес аст, ҷангалай дарахтзор, мобайнша деревня. Ин деревняи қадим аст, сари деревня. Ман инҷа каду вайшдам, ҳамин хел вай бодринг, мана ваяш бодринг меш. Ина, бародарон, ин ҳамин домҳои баландошёнае ки мебинед, ҳамин баландошёнорам, ҳамин баландошёное мебинед, ҳамин баландошёнорам вақташ ба ҳамин хел деревня буд, ҷангалзор. Ҳозир пешаш ба ҳам хел дом. Инҷа шаҳр ба дохил мешавад ба фикрам. Ҳоло ҳозираш ба област ҳамин хел домҳои ба зеб мешавад, ба фикрам шаҳр ба дохил мешавад, Санкт Петербург ба баъдтар. Хел, бародарон, то ҷое тавонистем, то қадри имкон бар саҳми шумо расондем, видеонавор кардем, ба маълумоти шумо расондем. Шумо лайк монед, подписаться кунед, колокольчика ударшапа кунед, ки видеои нав ба нав бохабар шавед, аз видеои нав ба нав бохабар шавед. Я аллакай дар ин парник ҳеҷ нест, як хонаи дигар аст, инро кунем. Бародарон, ин ҷа шумо омадем, ин хонарам вайрон ванагор шудааст аллакай, инам бо чӯбҳо сохта шудааст. Бародаро, бидуроем, подписаться кунен, колокольчика зер кунен, ударшапа кунем, ки ханатош буре, ай хабарҳои нав ба нав бохабар шавед.